оши палов дар ҷаҳон на кам аз 250 намуди оши палов аст. Куруши Кабир вақте ки лашкарони худро ҷамъ месозад, баъд мегӯяд ки барои мо хӯроке омода кунед, ҳам серғизо бошад ва ҳам камхарҷ бошад. Аз ин сабаб маслиҳату дигар оши палов аз ҳамон давра пайдо мешавад. Худи калимаи палов аз калимаи паҳлавон гирифта шудааст, яъне ки паҳлавон барои оши паҳлавонон аст. Аслан мо ин чизро миллӣ ҳисоб мегирем, гарчанде ки дигарҳо ҳам ҳамроҳи мо қуш ҳастанд, аммо мо далел бисёртар дорем. ё худи калимаи ош мегӯянд. об асту ше бошад шоле. Бале, хулоси гап бениҳоят дар бораи ош сухан зиёд аст, гуфторҳо зиёд аст. Ба ин хотир мо бо гурдапурӣ гуфта метавонем ки ош аз мо аст. Омад.